дуруд ба кулли тамошобинони телевизиони варзиш. Ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоист. Ман Фирдавси хурсандам. Рафтем. Юрген Клоп, сармураббии дастаи Ливерпул ва Пеп Гвардиола, сармураббии дастаи Манчестер Сити, баъди бозии охиринашон бо ҳам чанд муддат суҳбат доштанд ки барои ҳамагон суоле ба миён овард ки онҳо дар мавриди чӣ суҳбат карда бошанд, чун бозии дастаҳои мазкур ҳамон рӯз хеле боэҳсос сурат гирифт ва чанд мавзӯи баҳснок низ дар он ҷо ба миён омад. Ҳамагон фикр карданд ки онҳо дар мавриди бозӣ бо ҳам баҳс мекунанд, аммо ин тавр набудааст. Онҳо зидди меъёр ва қоидаҳои Премер-лигаи Англия суҳбат карданд. Гвардиола баъдан дар нишасти матбуотӣ ба суоли журналистон дар ҳамин маврид чунин ҷавоб дод: мо бо Клоп дар бораи бозӣ тамоман ҳарф назадем. Баръакс, мо зидди қарорҳои Премер-лигаи Англия суҳбат доштем. Тасаввур кунед, дар чемпионати Англия тибқи қарор дар як бозӣ танҳо 4 бозингар иваз карда метавонӣ тамом ки ин дар ҳолатҳои истисноӣ мушкилӣ ба миён меорад. Дар тамоми чемпионатҳои дигар, махсусан Лигаи чемпионҳо ва Лигаи Аврупо имкон дорӣ ки 5 бозингар иваз намоӣ. Аммо чаро дар ин ҷо не? Ин таҳлилу баррасӣ мехоҳад. Мо дар ҳамин мавзӯъ суҳбат доштем, гуфтааст Пеп Гвардиола. Ҳама фикр кард ки онҳо ҷанҷол доранд, аммо не. шумо қазияи Артем Дзюбаро фаҳмидед? дирӯз тамоми шабакаҳои иҷтимоиро навори ба Инстаграм ворид кардаи Артем Дзюба, футболбози дастаи Зенит ва мунтахаби Русия пахш карда буд. Барои ин наворо шаҳр додам, бовар кунед, забонам намепечад. Инсон то он ҳад беақл бояд шавад ки ба чунин корҳо даст занад. Хулас, намедонам ба шумо чӣ хел фаҳмонам. Артем Дзюба дар саҳифаи Инстаграми худ навори фаҳшомез ворид кард. Нашуд, Артем Дзюба аз рахти хоб ё ҷойгоҳи худ наворе ворид кард ки зидди меъёрҳои ахлоқӣ буд. Он кореро кард ки баъзе мардон дар танҳоӣ анҷомаш медиҳанд. Хулас, фаҳмидед, гап сари чӣ кор кардани Дзюба намеравад. Гап сари он меравад ки ин амали ӯ ҷомеаи ҷаҳониро ба пой хезонд ва кор то ҷое расид ки ӯро аз мунтахаби Русия муваққатан берун намуданд. Станислав Черчесов, сармураббии мунтахаби Русия, дирӯз изҳорот дод ки мо ба хулосае омадем ки дар зиндагӣ ҳар кор шуданаш мумкин. Аз ин рӯ мо Артемро муваққатан аз мунтахаб берун кардем, то ӯ ба худ биёяд ва бо аҳли оилаи худ ин масъаларо бартараф созад. Ман шахсан бо ӯ ҳарф назадам, вале фикр мекунам ин хулоса ба фоидаи ҳар ду тараф хоҳад буд. Умедворам ки ҳамааш тамом мешавад ва ӯ ба мунтахаб бармегардад, чун ӯ капитани мост, гуфтааст Станислав Черчесов. Ман ба ҳамин ҷамъияти одамон ҳайрон. Ин наворе ки Дзюба расонаӣ кард, бовар кунед, дар ягон дараҷаи инсонгарӣ, этика ва эстетика, қарорҳои ахлоқӣ ва ҳатто зидди ахлоқӣ ҳам туғрӣ намегирад. Аммо бо ин нигоҳ накарда аксарияти одамон тарафдорӣ аз Дзюба ва амали анҷомдодаи ӯ мекунанд. Масалан, ситораҳои шоу-бизнеси Русия аз қабили Филипп Киркоров, Ксения Бородина, Алексей Панин, Светлана Лобода ва ҳатто журналист ва сиёсатмадор Ксения Собчак низ тарафдорӣ аз чунин амалҳо менамоянд. Мо куҷо равонем? Шабакаҳои иҷтимоӣ ҷои ҷамъиятӣ аст ва он ҷо хоҳару ҳамсару модарони мо ҳастанд. Тасаввур кунед ки як нафар дар маршрут ин корро мекунад, махсусан пеши чашми нафароне ки аз амали Дзюба тарафдорӣ мекунанд. Ба фикри шумо ин дуруст аст? Хулас, гуфти бобои ман, шайтон аз ин амали инсонҳо гиребон мегирад. расонаҳои иттилоотии варзишии Италия ду рӯзи охир муқобили эҳсосоти мухлисони Роналду кор мебаранд. Аммо ин хабарҳо мутаассифона ба воқеият наздикӣ доранд. дастаи Туринӣ ниҳоятан баъд аз шӯрои кормандон ба хулосае омаданд ки дар трансфери тобистонаи имсола Роналдуро ба фурӯш гузоранд. Ин дар ҳолест ки раҳбарияти бошгоҳ бо сабаби пандемияи коронавирус ва таъсири он ба буҷаи даста имкони пардохти маоши футболбозро ки 31 миллион евро барои як солро дар бар мегирад надоранд. гуфта мешавад ки Бянканеро ба машаққат маоши Роналдуро то имрӯз медиҳанд ва маоши португалӣ тақрибан 5 маротиба зиёдтар аз футболбози қимати дигари ин даста Пауло Дибала аст. аз ин хотир туриниҳо интизори хотимаи шартномаи Роналду ки то соли 2022 қурб доранд намешаванд ва тобистони ин сол ӯро дар равзанаи трансферӣ ба фурӯш мегузоранд. агар Роналдо аз Ювентус биравад, ба фикри шумо куҷо меравад? ПСЖ ё баргашт ба Реал? Олег Тактаров, собиқ чемпиони UFC, бар он назар аст ки рақобати Ҳабиб ва Гейҷиро пул ҳал кардааст.
یعنی حبیب میدونست که آخرین رقابتش است. از این رو در UFC با خلاصه آمدن که برای کفالت 100% و به شکست تر نمودن داغستانی تشکیلات رو رقابت رو بخرند و حبیب رو چمپیون اعلام نمایند. این رو رزمگر روز در یک مصاحبهش با یک یوتیوب کانال مشهور روسی گفته است. تکتاروف از رزم 25 سال پیشش یادآور شد که اون زمان با رزمگر آمریکایی انتونی ماسیاس رقابت داشتند و تکتاروف غالب شد. اما با گذشت چند وقت ماسیاس با ژورنالیستان گفته بود که او مخصوص این رقابت رو بای داده بود چون منیجر او رو مجبور ساخته بود که شکست بخورد. کار این خیلی شده است که تکتاروف و ماسیاس با یک منیجر کار میکردن و مبلغ زیادی وعده کرده منیجر ماسیاس رو شکست خورده اعلان نمود. از این رو تکتاروف بر آن نظر است که شاید علی عبدالعزیز که هم منیجر حبیب است و هم از گجی نتیجه رقابت رو با پول حل کرده باشد. اما این دلیل کافی شده نمیتواند چون خود تکتاروف در این مورد یگان دلیل دقیق ندارد. در یک مسابقه موتورسیکل رانی در برزیلیا فاجعه سر زد. موتورسیکل رانی 23 ساله با نام ماتئوس باربوزا هنگام رانش موتورسیکل در شهرهای اینترلاگوس به صدمه دچار شد و در جای حادثه به هلاکت رسید. طبیبان جان او را نجات دادن نتوانستند. گفته می شود که باربوزا شرف شرکت کواساکی را حمایت میکرد و هنگام رانش از عهده اداره موتورسیکل نبرآمد و به صدمه مرگوار دچار گردید. گفته می شود که در شهرهای اینترلاگوس سال گذشته نیز 2 نفر هنگام مسابقه جان خود را از دست داده بودند. خلاص مقامات‌های بالایی مملکت برزیل گفتند که شهرهای مذکور بار دیگر از سنجش لابراتوری گذرانده شود. ترنت الکساندر آرنولد فوتبالباز دسته لیورپول با سبب لط خوردن پایش در بازی مقابل دسته منچستر سیتی 4 هفته به میدان نمیبراید. این در حالی است که آرنولد در یک برخورد با فوتبالباز دسته سیتی پایش لط برداشت و کلوب مجبور شد تا او را در دقیقه 63 بازی عوض نماید. بعد تشخیص طبیبان معلوم گشت که پای الکساندر آرنولد لط برداشته است و او باید مدت 4 هفته طبابت بگیرد. خلاص ترنت نیز لط برداشت. اکنون به وندیک و الکساندر آرنولد یورگن کلوب چی کار میکند؟ با همین تمام تا دیدار نوبتی خیر.